Санаи 29 апрели соли равон дар толори матбуоти мақомоти иҷрои ҳокими Давлати шаҳр таҳти роҳбарии сардори мудофиаи гражданӣ раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ машқи мудофиаи гражданӣ гузаронда шуд. Дар он нахуст сардори соди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ вилояти Суғ дар шаҳри Панҷакент подполковник Парвез Замонзода сухан ронда ҳозиринро бо оқибатҳои офати табиии шартӣ сели даҳшатнок ки дар мавзеи соҳи Зебон ба амал омадааст шинос кард. Баъдан сардори мудофиаи граждании шаҳр Холиқзода Абдухолиқ барои ҳар чӣ зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиии шартӣ масъулони хадамотҳои оташнишонӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, тиббӣ, хабардоркунӣ ва алоқа, барқ, таъмиру барқарорсозии роҳ, пулҳо, муҳофизат аз сел ва соҳил мустаҳкамкуниро вазифадор сохт ки барои ҳар чӣ зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. Сипас дар минтақаи офати табиӣ соҳи Зебон зери назорати масъулони мутасаддиёни соди ҳолатҳои фавқулодаи шаҳрвандӣ хадамотҳои зарурӣ таъҷилӣ ба фаъолият шурӯъ намуда оқибатҳои офати табииро пайи ҳам боиси дарки масъулият бартараф намуданд. Минтақаи дигари зарардида пойгоҳи обкишии Нилуфар низ дар мадди назари масъулон қарор дошт. Инҷо барои бартараф намудани оқибатҳои сел аз техникаи замонавӣ истифода бурда тадбирҳо андеша шуданд, то ки бо оби пализи таъмин будани киштзорҳо тавассути пойгоҳи обкишии Нилуфар таъмин карда шавад. Инҷо корҳои барқарорсозӣ ҷараён доштанд. Подполковник Амонзода Парвез Замон, сардори шӯъбаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи граждании вилояти Суғ дар шаҳри Панҷакент. Дар асоси нақшачорабиноӣ ки аз ҷониби раиси вилояти Суғ таъсис гардидааст ва қарори раиси шаҳри Панҷакент таҳти рақами 82 аз 29 апрели соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент машқи фармондеҳии соди мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда дар ҳолати омадани сел ва боришоти зиёд гузаронида шуд. Дар чорабинии мазкур хадамотҳои мудофиаи гражданӣ зернизоми вазифавии низоми ягона ҷалб карда шуданд. Вазъияти шартие ки мо ба инобат гуфта будем дар соҳи Зебон омадани сел ба амал омада дар натиҷа хисороти худашро расонида буд. Ҳамзамон дар натиҷаи омадани сел шаҳрванди канали Нилуфар аз кор монда буд ки хадамотҳои мудофиаи гражданӣ тибқи супориши сардори мудофиаи гражданӣ раиси шаҳри Панҷакент сари вақт вазифаҳои дар наздашон бударо иҷро намуданд. Дар ин машқ хадамоти оташхомӯшкунӣ, хадамоти тартиботи ҷамъиятӣ, хадамоти тиббӣ, хадамоти барқ, хадамоти алоқа, хадамоти соҳил мустаҳкамкунӣ, хадамоти роҳ фаъолияти хуб нишон дода вазифаҳои дар наздашон бударо сари вақт иҷро намуданд. субҳи рӯзи 30 апрел бошад дар толори худи мақомоти иҷрои ҳокими Давлати шаҳр таҳти роҳбарии раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ҷаласаи ҷанбастии комиссияи ҳолатҳои фавқулода баргузор шуда дар он натиҷаҳо таҳлил ва барои ислоҳи баъзе камбудиҳо дастури супоришҳо дода шуданд.